ва спонсори видеои имрӯза ширкати букмекери 1xbet. Нафароне ки бозӣ мекунанд ё ин ки сар карданиянд, марҳамат. 1xbet коэффициенти баланд ва пардохти зуд. Ссылкаи сайт дар таги видео. Братан, я бор дигар омад ки хона меҳмонӣ файруд кадӣ. Қани ҳама садай брат. О, Анвари бачаҷони ма. Салом ача. Номи ту ба фикрам Стивен, а? Стивен не у Стефан. Ҳеҷ гап не. Биёин, дуроин, стола парфтагим. Бозгашт ба хона дар рӯзи ид. Дар роли аввал Анвар, Оча, Додо, Стефан Карри ва Бобо. Хай, ҷои хоб надорӣ? Ҳеҷ гап не. Ота нагӯ хеле гапора? Чӣ? Ту медонӣ ки ма аз ҳад гузаштагиам. Ҳамин шӯхӣ мекуна. Ранги ки рост гуфтестай. Стефан Карри, вақти ман ҷавон будам, баскетболисто шорти ки калта мепӯшиданд. Ҳама ҷошона дида мешид. Баскетболи духтарӣ кирои тамошо буд. Бобои ту чо мекунӣ вайро тамошо карда? Бачаҳо ба фикрам ташна мондагӣ, на? Оча, михалин бахлашка дига ҳеч ки истифода намебара, бас ки. Тарҳавло хӯрдагӣ, братан? Девонашан. Чӣ гуфт девонае мега? Я фикри зуд дорам бачаҳо. Чӣ хеле ҳама касае раҳмат бигем барои дастархон барои овқото. Раҳмати калон ба ҳамаи шумо. Аҳа, маладес. Набоша хирсандам ки бачаҷони ман ҷурӯи ҳақиқӣ пайдо кард. Ранги ӯ ҷурӯе ки дар интернет дора хали дурӯғакӣ нестанд. Оча? Ай, шӯхӣ дорам, мефаҳмам. Ман хирсандам ки дар ҷа зиндагӣ намекунам дига. Ман яде чӣ нависӣ мехоҳам дар шумо бихонам ша. Гӯш мекунед? Додо, ҳей додо. Анвар бачам я бит кун, анаки механдем. Асал ман мекунам. Оча, Ози сараш мекунам. номи ма Ота. Ман аз мебинем репа. Мемонем хештег, менависем ёв. Дар ҷо истодем? Номи ма Додо. Ман аз мебинем. Ота, илтимос. О, нигоҳ кунед. Хетеро пайдо шуданд. Бахшиш бро. Ҳамтари оила. Зато зиқ нестен. Оча, бас ки бахлашка бировардана? Ту чӣ намедонӣ бахлашкара чӣ зарараш калонай? Рост мега, Стивен? О, барои гирди атроф зарараш калонай. Вау, мара тарсондем. Чӣ кор кунем ака? Шумо метавонед дига истифода набаред хали бахлашкора. Зиқ нашавен. ба ҷошон ман фильтри хидма падарка мекунам. Оила. Ихиба хеле осон будай. Соли нави меомад, муборак бошад. Ай тарафи шумо ба тарафи мо. Шумо дидед ман чӣ рақс карда метавонам? Нигоҳ кунед. Рақси нав ёд гирифтем. Ай, Ота биё маска. Не, рӯзурай кува бача. Оча, бас ки битбокса? Боботона тамошо кунед. Ид дар оилаи девонаҳо. Эй, братан, ганда учада монандӣ. Монанд нестам. Раҳмат ки бачаҳо то охираш тамошо кардед. Лайк, подпискаро фаромӯш намекунем. То боздид. Қариб ки фаромӯш кардем. Касе мара дар бозӣ добавид кард, қадишон бозӣ кардем як хелаш қати. Камтар суҳбат кардем. Гӯш мекунем суханҳои подписчики канала. Нафаҳмидам барои чӣ не ки овозҳои ма запис нашуда. Вара гӯш кун ака. Не якти ман тоҷикӣ ҷиба. Чорум? Видео айтвай о таҷик чизе бало. Приколо ҳаст ку. Я прикола тайко қаламфура мехӯра. Ман ба видео дака ганда маъқулай. Мефура. Овозот зурай. Анвар вай, Анвар, иқа таҷик вай, иқа ман маъқулай айту ганда маъқулай ман ба. Мефура. Не, бешӯхи овозот зурай. Қаламфури тоҷикӣ. Ман ба номи Алло ахандидин мурдам. Ман диксинда кор мекардам. Одамо дида мара тамошо карданд. Чокар чизе диси? Ман гуфтам ин приколи тоҷикӣ дисам. Гум била ҳама кавка. Худа ман била ахандидин ҳаётам ихе нахандидик буда. Бабо. О, ҳава видеота 10 бор дидам. Машалла, ты земляка нашел. Хеле шудам ки меҳнатҳои ман бисёр одам маъқулай. Гуфти Русо ки очень приятно слушать такие слова. Ва касоне ки бозӣ мекунанд ҳамин бозиро мара добавид кунанд, насиб карда бошад, якҷоя бозӣ мекунем. Бошед саломат бачаҳо. I'm military man.